толори хурди коқи фарҳанги шаҳр алоқаманд ба аксияи лабреғ аз меҳру муҳаббат бо номи мо бо шумоем чанд муддат ба ихтиёри кӯдакони имконоташон маҳдуди шаҳри диёди панҷакен вогузор шуд, то ки онҳо қобилияду истеъдоди худашро сарфи назар аз баъзе ноқисиҳои худододу модарзод нишон диҳанд. ҳамоишро ба ин муносибат раиси комишаи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакен узи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон мурод шукрзода ки чорабинӣ бо иқтидоми ҳамин ҷараёни сиёсӣ баргузор мегардад ибтидо намуда ҳадафи аксияро чунин шарҳ дод. мақсад аз гузарондани ин озмун яъне дастгирии чунин табақаҳои ниёзманди аҳолӣ мебошад. мақсад дарёфти истеъдодҳо, дарёфти зеҳни онҳо ва муаррифӣ кардани онҳо дар ҷомеа мебошад. тавре шумо огоҳ ҳастед, ҳар як инсон дар замираш як истеъдод, як ҳунари нуфта дорад ва мақсади ҷомеа аз он иборат аст ки мо бояд ки ҳамин истеъдодҳои нуфтаро рӯи кор биёрем ва онҳоро дар ҷомеаи имрӯза муаррифӣ кунем. се шарти озмун маҳорати сухандонию шеърхонӣ, навохтани асбоби мусиқӣ ва сароидани суруд кӯдаконро аз гӯшии канори шаҳри диёди панҷакен ба ҳам оварда буду онҳо сарфи назар аз баъзе маҳдудиятҳо он қадар кӯшиш ба харҷ медоданд ки кас ҳайрон мешуд ва бор дигар дарк месохт ки қобилият, истеъдод, меҳр, муҳаббат ва болотар аз ҳама кӯшиш баҳри беҳтарин будан дар ниҳоди онҳо сарчашма мегирад аз хосту қудрати худовандӣ. سحرگاهان که بلبل در هوا شد گل اشاد بشکفت و انجوا شد شماع بلبلان باغ مکتب سحرگاهان نباید بود پرشد شبی روستایی بارانی کوبه مردن نیاد آمد دانه نزدیک ستاره‌ها در بیابان نیاد آمد ҳайати ҳакимон бо роҳбари рӯзноманигор турдибой солизода ба маҳорати кӯшишу малакии иштирокчиёни хурдсол одилона ва ба қадри аз рӯи салоҳият меъмонин баҳо дода 5 нафарро аз рӯи номинатсияҳои муайяншуда иштирокчии озмуни вилоятӣ эълон доштанд. шаб надидам туро ситораи шӯлавар дар ҳаво کردم خطا ستاره